дар вохӯрии навбатии маҷлиси намояндагони парламенти тоҷикистон ки санаи 26 октябри соли 2016 баргузор гардид ҳамаи депутатҳо бо як овоз қонуни наверо дар хусуси пешвои миллат қабул карданд дар ҳамин вохӯрӣ низ ба эмомалӣ раҳмон мақоми асосгузори тоҷикистони соҳибистиқлол пешвои миллат ва инчунин асосгузори сулҳ ва ваҳдатро таъйин карданд тибқи ин қонун дар бораи асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллии пешвои миллат ба раҳмон ҷой ва таҷҳизоти махсус ҷудо карда фонди махсус ташкил хоҳад шуд инчунин нишони пешвои миллат ва ҷоизаи пешвои миллат ташкил карда мешавад илова бар ин пас аз вазифа озодшуданаш ӯ ҳуқуқи ба халқ муроҷиат намуданд ва дар маъракаҳои муҳими давлат иштирок карда дар он ҷо ҳуқуқи суханрониро дорад барои савю кӯшише ки дар вақти ҳукмрониаш кардааст ба ӯ дахлнопазирӣ кафолат карда мешавад инчунин ӯро таъқиб кардан кофту кол ва ба ҳабс гирифтан манъ мешавад иловатан ҳеҷ кас ҳуқуқи мусодира намудани молу мулки раҳмон ва молу мулки наздиконашро надорад коршиноси институти кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мудири шуъбаи осиёи марказӣ ва қазоқистон андрей грозин дар гуфтугӯ бо нсн гуногунии қонунҳои дар бораи пешвои миллати ҷумҳуриятҳоро қиёс кард ӯ қайд карда мегӯяд ки дар тоҷикистон ба ин масъала бо нозикӣ аҳамият дода аз ҳама пешдастӣ карда ба хоҳони президенти худ ноил гаштанд беш аз ҳама барои қиёс кардан кишвари қазоқистон лоиқтар мебошад чунки қонуни мазкур аз қонуни қазоқистон кӯчонида гирифта шудааст таснияти матн айнан монанд мебошад иброздошт гурозин вале дар қонуни қазоқистон ба тафсилоти масъала чуқур надаромаданд ба фикрам дар парламенти тоҷикистон бо мақсади хурсанд намудани президенти кишвари худ ҳамаашон шишта дар хусуси эҷоди нормаи иловӣ ба қонун саргум гаштанд тахмин кард грозин